салом хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи душанбе 4 август ман хиромон бақозода тақдим мекунам як мақоми баландпояи ҳукумати ӯзбакистон мухолифати шадиди ин кишварро ба бунёди нерӯгоҳи роғун таъкид кард изҳороти хатти муовини аввали сарвазири ӯзбакистон рустам азимов ки дар нишасти бонки ҷаҳонӣ дар алмато ниммоҳ пеш садо додааст рӯзи август ба таври комил дар сайти ҳукумати ӯзбакистон нашр шуд дар ин изҳорот гуфта шудааст ки тарҳи неругоҳи барқиобии роғун ки аз ҳимояти бонки ҷаҳонӣ бархурдор шудааст ба меъёрҳои байналмилалӣ ҷавобгӯнест ӯзбекистон мегӯяд ки натиҷаҳои ташхиси тарҳи неругоҳи барқиобии роғунро намепазирад азимов дар баробари интиқод аз тарзи баргузории ташхис неругоҳи барқи обии роғунро як тарҳи кӯҳнашуда номида гуфтааст ки ччор сол пеш дар давраи азаматписандии шӯравӣ омода шудааст ва аз нигоҳи муҳандисӣ ва меъёрҳои бинокорӣ ва ҳамчунин шартҳои муосири зистмуҳитӣ ғайри қобили татбиқ аст бонки ҷаҳонӣ баъди таҳқиқи тарҳи роғун ба хулосае омад ки ин неругоҳи барқи обӣ хатарнок нест вале бояд доимо монитор шавад анҷоми таҳқиқоти байналмилалии роғун чун шарти муҳими дарёфти иҷозати сохтмони ин неругоҳ арзёбӣ мешуд бар тибқи тағйироти нав ба қонунҳои тоҷикистон шуруъ аз ҳафтаи ҷорӣ дар сурати пешомадани ҳолати фавқулода ҳукумати тоҷикистон ҳақ дорад дастрасии мардумро ба интернет ва телефони мобил қатъ кунад чунин ҳақро ба ҳукумат парлумон додааст ки ҳанӯз моҳи апрел тағйироту иловаҳоро дар ин замина ба қонун дар бораи низоми ҳуқуқи вазъияти фавқулода ворид карда буд ҳамчунин ба навиштаи қонун барои ҳифзи субот дар ҳолатҳои фавқулода дастрасӣ ба интернет маҳдуд мешавад ва монеи дастрасии шаҳрвандон ба торнамоҳо мегардад дар вокуниш ба тағйироти нав ғафурэркаев раиси анҷумани ширкатҳои мобилии тоҷикистон ба радиои озодӣ чунин гуфт حالات های پیش می آید که حکومت، نهادهای مربوطه، ساختارهای قدرتی می توانند کار را باز دارند. اما این قرار باید در سطح بلندترین، مثلا شورا آید با تکنولوگی های و کمونیکاسیونی که رهبری آن خود رئیس جمهور است، قبول شود. <applause> модари сартароше ки дар қатли сардори зиндони кӯлоб айбдор дониста шуд қарори додгоҳи олиро дар бораи тағйир додани ҳукми си соли зиндони писараш сангин меномад мушкинисо эргаш ва модари умед тешаев ки дар куштори ваҳшиёнаи умар қаюмов айбдор дониста шудааст мегӯяд ҳамин ҳукм ҳам хеле сангин аст ва таъйини ҷазои азин ҳам сахттар одилона нахоҳад буд хонум мушкинисо эргашова мегӯяд аз замони пуштипанҷара рафтани писараш аз ӯ ҳеҷ хабаре надорад ва масъулин ҳамчунин ғизоҳои барои фарзандаш таҳия шударо қабул намекунанд мара ҳамчун модари ҳаму тешаев умед ҳичка намепурса ҳичка намега ки ҳами модар дора ё не ҳар кас фикр куна фарзанди хдшабааоисашаандбор рафта шмписаронадр ягон бор ягон бор нишон надоданд авқотомонан намегиранд ак нав рӯзи ид як бор бурдем ҳоли оё бутанд ё не умед тешаеви си сола дар як дӯкон дар кӯлоб ба ҳайси сартарош кор мекард тирамоҳи порсол барои куштани як сокини кӯлоб бо пачор зарби корт ба муҳлати ҳбданим сол зиндонӣ шуд ҳодисаи куштори ваҳшиёнаи сардори зиндон бо ҳжд зарби корт моҳи феврали соли 2у04 ба ҳангоми сартарошии сардори зиндон умар қаюмов рух дод вале акнун эҳтимол меравад ҳукми ӯ сангинтар шавад дар душанбе рақобатҳо дар чаҳорчӯби ҷоми ҷаҳонии таэквандо шурӯъ шудааст ин сабқати байналмилалӣ аз сеюм то ёд август идома карда дар он 600 варзишгар аз 5ду кишвар иштирок хоҳанд кард нахустин бор чемпионати ҷаҳонии таэквандо дар душанбе баргузор мешавад наргис наби ва муовини раҳбари федератсияи миллии таэквандо ва кикбоксинг дар суҳбат бо озодӣ гуфт тасмими ташкили ҷоми ҷаҳонии таэквандо дар тоҷикистон баъди баргузории муваффақи чемпионати осиё дар соли2 2 дар душанбе гирифта шуд аз ҷониби ҳам ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва аз ҷониби худи федерасия беш аз к миллион сомонӣ маблағ сарф гардидааст барои баргузории ин чорабинӣ зимнан тоҷикистонро дар рақобатҳои ҷоми ҷаҳонии теквандо 4с варзишгар намояндагӣ хоҳанд кард дар душанбе рӯзҳои фарҳанги туркманистон шурӯъ шуд барои ширкат дар ин маъракаҳои фарҳанги ба душанбе ҳайати шас нафараи ходимони фарҳангу ҳунари туркманистон сафар карданд дар муддати се рӯз дар душанбе маҳфилу барномаҳои мухталифи ҳунариву фарҳангӣ баргузор мешавад аз ҷумла баргузории намоишгоҳи санъати тасвирӣ авкосӣ ва ҳунарҳои мардумии туркманистон дар назар аст шоми чоршанбеи шашуи август барномаҳои консертии вижа ба рӯзҳои фарҳанги туркманистон дар тоҷикистон ҳусни хотима мебахшад ва барои тамошои навори пурраи видеоӣ ба сайти интернети озодӣ шабакаҳои иҷтимои faйcbok twitter youtube ва ҳамзамимаи радиои озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳи худ муроҷиат кунед